салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз ман хостам камтар маълумот дар бораи ҳамин йогуртҳо диём. чизе ки дар рӯи экран дидестен, йогуртҳо дидестен, ҳамашон краситель кармин доранд. краситель кармин навистагия яхелҷода навистагия ки Е120 ду ном дора, бо чанда Е400 чанд хали чиё дора. ҳамин чизи вайш чӣ мегӯям, переработка намештагиш, ами краситель и чизош бо желатин доштай. нигоҳ кунед. ҳамада чизе ки обработка намешава, и ҳамин краситель красителе ки ҳамин ҷондор тайёр мешава, ҷондоре ки сураташ будак. нигоҳ кунед. желатин ҳамин чизи хук тайёр мешидай. ман рост дига баъди ҳамин видео тамошо кардан ҳамин йогуртое ки дар экран диден, ман ё ягомташ намехарам дига. кадомеша ки харам, ман внимательно мехонам. рост дига мо чанд қашид йогурт дига намехарем, ягом намудча. даже дига составошам нигоҳ намекунам. ҳамон вақте ки ҳамин видео тамошо кардагим намехарем, кӯдакои ма йогурт намехӯранд. ҳамин вақта бас кардагим. ин ҳамин йогуртое ки дар рӯи экран дидестен, ҳамашон краситель кармин доранд. ин краситель кармин дар островҳои вай мешидай. сирхи бад ки будай, ҳамура гирифта как краситель истифода мебаранд. ин беҳад чизи қиммата ҳамин краситель кармин. гӯем ҳамун ҷондороя чанд гӯем бисёр чанд килоошам вай мекунанд ки баъд 1 кило краситель шавада. ваяй сирхи бад ки ҳаста, ҳамин краситель када истифода мебаранд. и бо аллергическая реакция вызыват мекунад. дар як канали урусӣ ман тамошо кардам ҳамин информация. ман айрӯи ҳамон копировать кардагиам ман суратоша. умедворам ки канали ман дар жалоб намебиёя. як канали исломия, силкаша ман дар таи комментария, дар якум комментария закрепит мекунам. дроен кадоме ки урусия нағз мефаҳмен, камни мефаҳмдагио даям фаҳмо мешава. инами йогуртҳо ҳамашон краситель кармин доранд. дроен ҳамин канала именно ҳамин видеоя ман закрепит мекунам дар таи комментария. дроен хушрӯ фаҳмондагия, ман ранги вай профессионална фаҳмонда наметонам. то ҷое тонистам ман шумоя хостам бохабар кунам. ина нигоҳ кунед, ами ҷондоре ки дидестен дар рӯи экран, инами суп сирхай ҳами гирифта ҳамира вай мекунанд. сушит мекунанд, как краситель истифода мебаранд. нигоҳ кунед чӣ хел сирхай. нигоҳ кунед. бовар кунед, вақте ки ҳамин видео дидам, ман пеш беҳад ҳамин йогурти чудая питьевойша истифода мебурдем, бисёр мехаридем. ман балниса даям будам, шавҳарма мегуфтам питьевой йогурт биёрем, гуфта фақат мебурдан. вақте ки ҳамин видео тамошо кардам, ҳама қажалет мекунам ҳамон вақтое ки ман ҳамира хӯрдагиём. чӣ ба мегӯям, ман барвақт ҳамин чиза надидам. хай вақте ки надонӣ мегӯянд бохабар нести хӯрӣ, худованд мебахша. вақте ки уже фаҳмиди бохабар шави, ҳамин чиз даст каши бояд. ина нигоҳ кунед, пускада ҳамун дурунша сирхиша гирифтиян. ина одамо кадоме ки вай кардагия аллергия метия гуфтагия гап задагия дар ҳамин канал хушрӯ када бо вай фаҳмондагия. даже дар випечко, дар намин печеньё, дар вареньё, дар намин ҳама чи истифода мебурдиян. дар газировкаҳо истифода мебурдиян. даже майра намедонистам. ҳола ай сипас акма вай мекунам. ҳамин газировкаҳое ки мехарем, пепси мехарем основно, ҳама чизе ки мехари дар Россия бояд составоша хонӣ. ако переработка мешава, некоторые гуфтагӣ переработка мешава. ако вақте ки чизеро ман дидам, ба чашми худам дига вай чиза дар косметика ҳам нигоҳ кунед, истифода бурда мешава вай краситель ҳамун кармин. дига вай чиза ман мехарам. гӯем дили ман вай чиз мемона. вақте ки ман ябор дидам, агар вай переработка ҳам шава, вай чиза ман дига намехарам. набинед вай чӣ гуфтагия, ҳамун шоковая реакция вызыват мекунад. ин беҳад яхел одамда зарали калон мерасона. не ки дар Россия как краситель чӣ кардагиян, иҷозат додагиян ки истифода бари дар чиё, дар продукта амин ваёда. нигоҳ кунед духтаро, ман дар рӯи экран мондам.
дар чӣ краситель кармин истифода бурдагия, дар йогурто, дар M&M's, дар чанд чизои гӯем амин дар болои экран хушрӯ нигоҳ кунед, кадомеш ки успед намекунед хондана, стоп кунену хушрӯ хонен, барои худтона информация гиред. Нигоҳ кунед чандта е дора, дар якта чиз чандта е дора. дар ҳамаи ҳамин красители е нигоҳ кунед, красители е 120 ҳастай дар ҳамаи ҳамин чизе ки дар болои экрана, ҳамаш дар е 120 ҳастай. барои ҳамин ҳама чиза проверка кунем пешаи гирифтан, пешаи истеъмол кардан. ҳаром будагиш ки як тараф боз зарали вай доштай, гӯем саломатида зарал доштай, аллергия медодай, чӣ мега бо шоковис ҳаста, яъни да меғалти ам хеле короче нақл кардагия ҳамун канали исломияй. ҳатман ба силка перейти кунен, бо вай канал да хай профессионална гап задагияй. ман чизе ки оз да ёдам омад, ҳамун канал гӯш кардаги будам, ҳамун каму нимаш да ёдам омад, гуфтам шумо да шумо бодроен да вай канал вай кунен, гӯш кунен. касоне ки русия нағз намефаҳмед, да пеш шавҳаротон монен, шумо да перевод мекунанд, иншоалло ки мефаҳмед. баъд кадом продуктае ки гирифтен ай магазин, ҳатман составша гирен, хитон хонен, нигоҳ кунен, аки қаққи нестай ҳамра хонданаш нигоҳ кунен. Дарам тагаш навистагие ки добавки, е добавки навистагие дарамун поёнаш ки е чанд, е 440, е 412, е 120, инами 120-ш переработка намешава. И ҳама хел ҳамун ҷондора мегиранд, қоқ мекунанд, сушит мекунанд, как краситель истифода мебаранд. Тамом. И вай нестай. Переработка ягон чи намешава и чиз. барои ҳамин ҳама вақт эҳтиёт шавед духтаро. кадоме ки тамошо кард видеои моро лайк, комментарий мемона, раҳмати калон. ҳаракат мекунам чизере ки ман худам кадом маълумотеро ки ба даст мебиёрам, кадом маълумотеро ки худам мефаҳмам, ҳаракат мекунам шумо да бифаҳмонам, барои ки то ҳамин вақта ман намедонистам. ҳамин канал да яке редка гӯем вох хӯрдам, ба ҳамин чиз бохабар шидам. як чанд моҳ пеш, як 3 моҳ пеш да ҳам хел бохабар шидам ай ҳамин чиз. дига ҳамун балниса баромадаги ма дига ҳамин ёгурта нахаридам. ҳамин ёгуртое дига ягон намуча истифода намебарем. рости гап нигоҳ кунед, даже ҳамин чизе ки дар дарунаш ранги сафедай, чизи сирх нестай ки што бигӯем краситель дорад, дар даруни ҳамуам е бидай. барои ҳамин ҳама тарафа эҳтиёт шавен. раҳмат барои тамошо, барои лайк, комментария ҳаматон миннатдорам. ҳатман ба силка перейти кунен, тамошо кунен, бо хушрӯтар информация онҷа бифаҳмен. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда сарбаланду хонобод бошед.